Бародар, салом алейкум бародару. Ҳама каса хубен тенҷен бародару. Ин ҳамиҷа намедонам, агар ба айрӯи пустош қати ҳисоб кунем я 5 кило мумкин буроя. Ҳамиҷа медан, меди тозаан. Ҳама чико каданем хушру гӯш кунен чӣ мегум тон. Ана бародарҷуно, касе марҳамат ягон камбағал боша, ма ҳамира ана ҳавайда хайр каданем. Яъне туҳфа каданем. Ки хайрам нагему туҳфа каданем. Чиста вай мегира овуш мекна, гира сумаш кна. Оз килои мед 80 сомон, 70 сомон ай бародару. Марҳамат. Ина касе желани дора номеро ма дар рӯи экран мемонам. Занг занен, кадом ҳамиёда мисол дар кор боша, ҳамин медо ана биёя айма бигира. Ин ҳамин медора гира ов кна, як зиндагӣ жида мешава бародару. Ҳатман ин ҳамиҷа як сеткаи линчагиай бародару. Оли бо ҳастай. Оли бо ҳаст, инай ҷондам ҳаст, чемай партофтана, чем аки хидмам ов кна мешава. Неки вақтай ки ҷоҳай. Гуфтам як ба ҳоситаи ҳами подписчико як хирсан шава. Ана инаи ҷам бародару як чанд тай дигаш бо бекорам. Инорам туҳфа мекунам, инаёшам. Ҳамиё лишниёша сортировка кадагим. Ана ҳамиёш бо умуман дар кор нест. Вақт нест ман хидмам ов кунам, як тай 200 сомон мумкин шава. Ана бародару барои дастгирӣ мекунем видеора. Ана кадомитам мисол надоре одамам, як лайк, як комментарияи хуб мадаку то осмона басай бародарҷоно. Кӯшиш кунем бародаро, як дастгирӣ кунен. Касе шинос дошта боша ҳамихе ягон камбағал ана метавона мисол чӣ кна, муроҷиат кна. Дим видеои дигара ина ёдам мекунам. Инами ҳар як контакти ҳами бронзаҳай. Ирам насиб карда боша бо видеотон мекунам, ирам туҳфаҳай. Хоб бародаро, касе подписатся нест, подписатся кна. Бародар кӯшиш кунем мо 10,000 подписчик шавем. 10,000 бисёр не. 10,000 шавем, миннатдорем. Ай ҳаматон. Хоб бародаро, ҳаракат кунем, пайгирӣ кунен. Иншоалло беҳтарин фикрай ма ҳамира барои шумо пешкаш каданем. Ин ҳамиҷа метиқемиш меиста. Хоб бародаро, ҳаракат кунем, зиндаву сарбаланд бошед. Канали мо 550 ҳунар дар YouTube, касе дар TikTok ай марҳамат YouTube гузара ки ма ай TikTok да YouTube маъқулай ма ана мехом YouTube да пешравӣ кунам. Хоб зинда бошед.